Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, боз ҳам раст продажаи анами пойафзол. Чизе ки мебинед дар иҷа 50 сомон. Аёзи ман нишон метиҳам як чандташа. Духтаракои навор аз бозори Корбунай тарафи пажарка якм дарвоза якм ряд биёен. Мана 471 контейнер. Ина ҷада ҳам спорт стил доранд, ҳамам хел туфличаҳо доранд, макасимка, ҳама чи хулос ҳастай. Мана 50 сомон духтарако. Не ина куша бинед. Духтарако, як хушхабар дорум. Ба наздикӣ ширкати Атомӣ дар Тоҷикистон кушода мешава. Аллакай ба фикрам бисёриҳо хабар дорен. Духтаракое ки то ҳол кор кардагӣ нестед, марҳамат инами рақамода бинависед. Ҳозир ман як видеоча мемонам, шумо гӯш кунед, мефаҳмед ки ин ширкат чӣ дора. Беҳад корш осонай духтаро. Аз ҳозира номнавис кунед. Боварӣ дорум ки ширкат ки кушода шид, аллакай шумо соҳиби маоши худ ҳастед. Структураотона духтаро бақувват кунед. Ин ширкат вай дора, корейская косметика дора ва инчунин маҳлулҳои беҳад хуб биодобавкаҳо барои саломатии мо. Хубии ширкат дар ие ки духтаро, шумо балотон намесӯза, шумо аз званиётон намеафтед, баъд дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, тамом. Видеочаро тамошо кунед, баъд навора давом медиҳем. ира бинен духтаро, як зубной пастаи Атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати Атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. Духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунем, тамом. Маҳсулотошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. Ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессиональни салоно аллакай маҳсулотҳои бобори новинка хушрӯ чизе ки мегирен, марҳамат биёед. Ҳами суроғае ки озима шумода гуфтам, ҳамаи чизошона арзон кардагиян. 50 сомони красовкиёра бинед чақа хушрӯай. инҷада бисёра интихобуш духтаро, ҳар як таша нишон дода намешава. Барои аввай агар вақт дошта бошед, марҳамат омада бо аз пеш хутон мустақилона тамошо кунен борора. ҳар хела фасон наша бинем бо. баъд и тарафа бинем фасонак. мана моделҳои новинка. бисёрай, чанд қадар модел иҷада. марҳамат духтарако, размеро ҳамаш ҳастанд. мана барои размерош агар гӯен, омада ай пеш бо хутон якта ба якта тамошо карда, чен карда кушен. бори дигар такрор мекунам ки и бозори Корбунай тарафи пажарка якм дарвоза якм ряд. саршавии наворда рақами дуконам шумода нишон додам. мана бинед фасонош ҳаст бо ана ина мудо ҳаст, замшви доранд. ана инчунин, баъд ана ин фасоно ҳаст. диден духтарако, аз ин сиёшам ҳаст, сафедшам ҳаст, молочнишам ҳаст. ин тарафа бинед, бо ин шлюбко ҳаст, мехдор. хулас интихобшон беҳадам зиёдай. ҳар он чизе ки дар иҷа мебинен 50 сомон. мана распродажа туфли аст, макасим аст. طرف همش 50 سومونه
духтаракҳо бисёр вақт мепурсанд ки то чанд рӯза давом мекунад распродажа ино ҳар вақт ҳастай. Кае ки биёен ино бор доранд духтаро барои анами распродажаи 50 сомона. Тез бори нав мебиёранд ва 50 сомонӣ пешниҳод мекунанд. Хулас биёен духтаро боз пеш бинен, маъқултон шед харидорӣ кунен. Бо ҳамин набори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайр, саломат бошед.